Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, як духонагаи фурӯшӣ аст. Домои нав. Ҳозир поли маълумоташро медиҳем дӯстони азиз. То охири видеоро тамошо кунед. Номерҳои соҳибмулка мемонем, занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, чораҳаи диагностика. Ана шоҳроҳи Калон, тарафи дасти рост, тарафи роҳи Душанбенка мешавад. Аз болотараш балнисаи Истиқлол мешавад. Дар ин ҷо бошад беморхонаи набз аст дӯстони азиз. Садик мактаб дар наздикии анамин хона ҷойгир аст. Ана ҳамин биноро мебинед дӯстони азиз. Ин бино уже супордагианд баражда як таи дигар сохтагианд. То сентябра иҷозат ба ремонта дорад. Хонаи фурӯши мо дӯстони азиз дар ана ҳамин бино ҷойгир аст. Дар сеюм ошона ҳозир пеш мекунем. Анамин тирезаҳо сеюм ошона ҷойгир аст. Бинои 16 ошона, квадраташ 52 дархона. То сентябра иҷозат дорад. Ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем. Хоб дӯстони азиз, ана ба сеюм ошона баромадем. Лифтавой аз тарафи усун лестница роҳ мешавад. Ростаки медарем дӯстони азиз. Падес аз тарафи дасти чап аст. Ана инҷо хонаҳо, падеси хонаҳо аст дӯстони азиз. Ростаки меравем, инҷо камтарак торик мешавад. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Медарем ба даруни хона. Хоб аз тарафи дасти рост нигоҳ мекунем дӯстони азиз. Кухня аст. Кухняш тирезадор. Аз тарафи дасти чап якум дар ҳоҷатхона мешавад, дуюм дар душевой ҳаммом. Хоб аз тарафи дасти рост бошад дӯстони азиз як комната, дуюм комната ростаки. Далш меравем дӯстони азиз. Инҷо як балкон дигар дорад. Як балкони калон аст. Инҷо бошад дар сеюм ошона анам хел як балкони калон кардаган. Аз мобайл метавонем мақсад тақсим кунед. Хитон баъд ба соҳибмулк гап мезанед. Инҷо ягон роҳ мешавад, ягон хел мешавад дӯстони азиз. Хоб тирезаша задагиам дӯстони азиз. Перегородка ҳамаш кардагӣ. Перегородка кардагӣ. иҷозати ремонт дар ана ҳамин хонаҳо дӯстони азиз бинода то сентябра додаганд. Сентябрда иҷозат медиҳанд. Шартномавӣ аст дӯстони азиз. Гуфтем ки балниса Истиқлол дар наздикии анамин бино ҷойгир аст. Мактаб Садик тирезаҳо аз тарафи пушт аст дӯстони азиз. Хоб як бор дигар такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, чораҳаи диагностика пеши коммерческий институт. Бинои 16 ошона, хона дар сеюм ошона қарор дорад. Ду дархона 50 квадрат. Нархи ин хона 500 000 сомон боз муомила дорад. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Номерҳои телефон барои тамос 37 08 80 82. Як номер дигар WhatsApp дӯстони азиз 004 51 37 37. Дар ана ҳамин номер WhatsApp аст дӯстони азиз. Занг мезанед тариқи WhatsApp ё ин ки номерҳои промоида маълумоти бештара соҳибмулк медиҳад. Хоб раҳмати калон барои диққат. Дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.